дар як озмуни байналмилалӣ маҷмӯаи дастурҳои ғизои мактабӣ чопи барномаи ҷаҳонии озуқаи созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон ҷоизаи беҳтарин дар ҷаҳонро ба даст овард. Маросими ҷоизасупорӣ дар шаҳри Янтаи Чин дар натиҷагирии озмуни ҷоизаи дастурҳои ғизоии Гурман баргузор шуд. Дар хулосаи ҳакамон гуфта шуд, ки Маҷмӯаи тоҷикии китоби ғизоҳои мактаббачагони Тоҷикистон инчунин ҷоизаи амнияти ғизоро ба даст овард ва бо мукофоти вижаи доварон сарфароз гашт. Дар ин озмун беш аз 210 китоб аз 200 кишвар иштирок карданд. масъулини барномаи ҷаҳонии озуқа дар душанбе ба радиои озодӣ рӯзи 1 июн гуфтанд, ки ин китоби махсус бо дастурамали таҳияи ғизоҳои мактаббачаҳо соли 2016 нашр шуд. китоби мазкур бахше аз барномаи азими таъмини 2000 мактаби тоҷикӣ бо ғизои ҳамарӯзаи гарму бепул мебошад. аз рӯи ин барнома ҳудудан 370 000 мактаббача ба таври ройгон дар ҷараёни таълим бо ғизои гарм таъмин мешаванд. дар миёни анвои ғизоҳо барои мактаббачаҳо шӯрбову мастоба, мошкичириву шавла, палаву угро ва даҳон нави дигари хӯрок машварат дода шудааст. ин феҳрасти ғизоҳои мактабӣ аз ҷониби мутахассисони вазоратҳои беҳдошт, маориф ва созмонҳои ҷамъиятии фаъол дар Тоҷикистон таҳия ва ба истифода машварат дода шудааст. Пол Матей, раиси намояндагии барномаи ҷаҳонии озуқаи созмони милали муттаҳид гуфтааст, ки тақдими ҷоизаро ҳамчун эътирофи хеле муҳими дастовардҳои барномаи ҷаҳонии озуқа дар Тоҷикистон арзёбӣ мекунад ва изҳори умедворӣ кардааст, дастурҳои сиҳӣ ва рангоранги ғизои кӯдакон барои таъмини рушди солими мактаббачагони тоҷик бахусус барои атфоли хонаводаҳои нодор мусоидат мекунад. китоб аз 202 саҳифа иборат буда дар он 127 номгӯи ғизоҳои миллии тоҷикӣ нашр шудааст. ин ғизоҳо дар мактабҳо зери назари барномаи ҷаҳонии озуқа дар Тоҷикистон таҳия мешаванд. ҷоизаи китоби дастури ғизоҳои Гурман соли 1995 таъсис шуда махсус барои қадрдонии китобҳои марбут ба таҳияи хӯрок дар ҷаҳон роҳандозӣ гардидааст.